Дуруд ба шумо, бинандагони азиз. Ин навбат суҳбате хоҳем дошт атрофи театр ва намоишҳои театрӣ бо директор ва ҳунарманди театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Тӯҳфа Фозилови шаҳри Конибодом Қодиров Ғайратҷон. Тӯли чанд рӯзи охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва имрӯз дар баъзе аз расонаҳо ва радиоҳо намоиши «Садои қӯ» сару садоҳо баланд кард ва мехостем, ки дар бораи номи «Садои қӯ» ва аз кадом драматург ё нависанда «Садои қӯ» гирифта шудааст, ба намоиш гузошта шудааст, маълумот медодед. Аз рӯи асари Антон Павлович Чехов. Баъдан дар инҷо порчаҳо аст аз Шекспир, Грибоедов, Пушкин, Комил Яшин, Ғулом ва чанд нафари дигар. Театри Конибодом кам мебиёяд ба Душанбе, як ду сол пас, як сол пас мебиёяд. Хостем бинандаҳое, ки бисёр хоҳиши дидан доранд, камтар овоза кардем, ки барои он ки биёянд. Хуб, «Садои қӯ», яъне ин гирифта шудааст аз он ки худи парранда, ки хеле кам садо мебарорад ва фақат пеш аз маргаш ё пеш аз видогӯиш як садое мебарорад, нола мекунад. Барои ҳамин як гуфтем «Садои қӯ». Сина холиву торик ҷумҳуристон дар саломатӣ лозим набошад, ақаллан ба хотири пиронсол буданаш раҳм кунад. Идея аз кӣ буд? Идея, албатта, аз коргардон буд, устод Авлиёқулӣ, ки ин худи асарро банду баст карданд ва худи идеяам аз он кас буд. Мегуфтед, ки тӯли чанд рӯз вақти худро сарф кардед. Ростӣ, чӣ хеле ки медонед, намоиш ба тариқи онлайн тамрину ба саҳна гузошта шуд. Аз ин лиҳоз бисёр вақт талаб кард ва вақти коргардон, ки худаш дар Лондон буд, вақташ камтар фарқ дошт, 5 соат фарқ дошт дар зимистон, ва барои ҳамин ҳам шабона кор кардем ва ҳам қариб зиёдтар аз 3 моҳ вақт сарф шуд барои ба саҳна гузоштан. Эй, ради худо, зада пахш намо курраи заминро, дар ҳар шикан ҳамаи қонунҳои табиатро, насли инсони ҳақношиносро яксар нобуд кун. Браво, Никита! Сафар намудан бидуни чиптаи ҳавопаймо, новобаста аз оне ки имрӯз чиптаҳои ҳавопаймо тариқи чартерӣ сурат мегирад, чӣ гуна шумо бо намоишномаи «Садои қӯ» чандин давлатҳоро сафар кардед? Чӣ хел ки медонед, пандемие, ки тамоми дунёро фаро гирифтаасту нороҳат кардааст, моро ҳам, аз ҷумла театрҳоро, ки бисёр эҷодиёте ки доштем, натонистем пешкаш кунем дар фестивалҳои байналмилалӣ, ва баъзе аз фестивалҳо ҳам мутобиқ шуданд ба ин шарту шароит ва намоишҳоро онлайн гузаронданд ва ба тариқи субтитри англисӣ. Ва мо низ аз он ҷумла ҳамин намоишро 12-уми апрел дар фестивали байналмилалӣ, ки дар Лондон гузашт, ба тариқи онлайн пешкаш кардем ва хеле як хуш пазируфтанд. Ман намефаҳмам, ва худаш кӣ ва барои чӣ ба шумо мегӯяд, ки тарк кунед саҳнаро? Ва чӣ ҳақ дорад? Ва худ акҷо номаш чизе меяд, чизе номаш, ва барои чӣ ба шумо мегӯяд, ки вакили мо Никита ба Василий Васильевич, актёри бузург, мегӯяд, ки тарк кунед саҳнаро? Чӣ баҳогузорӣ карданд, ба чӣ ифтихорномаҳо, ба чӣ ҷоизаҳо «Садои қӯ» соҳиб шуд? Албатта, фестивал ҳоло давом дорад, ҷамъбаст нашудааст, вале умед дорем, ки хеле баҳои хуб мегирад. Пас аз намоиш таҳлил шуд, гуфтугузор шуд, албатта, ба тариқи онлайн аз ҳар гӯшаи дунё мардум тамошо карданд ва субтитри англисӣ дошт ва худи асарҳо ҳам асари дунёӣ аст, ки ҳама мехонданду медонанд, хуб фаҳмиданд ва иҷро хеле писанд омад, ва умед дорем, ки як баҳои хуб мегирад дар хулоса. Чанд нафар дар ҳамин намоиш нақш меофаринед шумо? Дар спектакли мазкур се нафар иҷрогар, яъне бозигар се нафар ва қариб панҷ нафарӣ нақш доранд ва хеле гузаришҳо зиёд аст аз ин нақш ба ин нақш, ва ин як мактаб аст барои ҳунарманд, ки обутоб ёбад. Ман пожарный, навбатдормам. Шумо инҷо чӣ кор мекунед? Шумо бояд фавран аз инҷо равед, набошад ман ба директор занг мезанам. Вақте ки инҷо нишаста менӯшад. Сигор мекашанд, хоб мекунанд. Ҳамчун директор ва ҳамчун ҳунарманд, ба фикри шумо кадоме аз нақшофарӣ душвортар аст? Ба фикри шумо нақши кадоме аз ҳамин ҳунармандо душвортар аст? Бинед, албатта ҳамаш ҳам душвортар аст. Яъне агар ки ту ҳунарманди хуб бошӣ, бояд дар саҳна бошӣ ҳама вақт, ки як рӯз агар рӯи саҳна набиёӣ, ақиб меравӣ, ҳам ҷисмонӣ, ҳам зеҳнӣ. Агар кори директорӣ ҳам низ дар ин шарту шароит хеле душвор аст. Театри мо ягона театрест, ки худ маблағгузор аст ва дар ин шакл барои театр вуҷуд доштанаш хеле бояд заҳмат кашӣ. Яъне ба ҳар сӯ бояд кор кунӣ, ки театр вуҷуд дошта бошад дар сатҳи худ зарурӣ. Барои ҳар душон заҳматталаб. Садои қурро дар Конибодом барои тамошобин пешкаш карда будед? Бале, мо 27 март рӯзи байналмилалии театр буд ва мо нахустнамоиш кардем дар худи Конибодом ва аз мақомот омаданд, рафиқҳо аз Душанбеву Хуҷанд омаданд, бисёр хуб пазируфтанд ва мо кӯшиш кардем, ки ҳамин асарҳое, ки албатта классикӣ аст, мутобиқ кунем ба имрӯза, дар имрӯза, яъне қаҳрамонҳое, ки имрӯз гирду атрофи мо вуҷуд доранд, кӯшиш кардем, ки камтар соддатару заминитар кунем. Воқеан ман ду карат 22 сол дар театр хидмат кардам, лекин театрро шабона бори аввал мебинам. Ҳеҷ чиз наменамояд. Ҳай, хоначаи суфлёр кам кам менамояд. Қатори пеш ҷои зиёиҳо, вентилятор, садҳо курсиҳои холӣ, боқиам ҳеҷ, мисли чуқури сиёҳи нонамоён, мисли қабр, ки худи марг онҷо бинонад. Ғайраҷон, мегуфтед, ки чӣ проблема баррасӣ шуд дар намоиши «Садои қур»? Мо инҷа чӣ накардем, ки мисол ту набояд гандагӣ кунӣ ё ту набояд ин корро кунӣ. Мо таъкид намекунем дар ин намоиш. Мо дар ин намоиш камтар ростбаёнӣ кардем, гуфтем, ки ҳамин гуна ҳастанд ё ҳамин дар кадом як шароит, мисол, инсон ҳамин гуна мебошад. Масалан, дар ин ҷо агар гирем як порча аз Лир, шоҳ Лир, ки ӯро духтарҳояш, яъне, мепартоянд, ба кӯча бурорда мепартоянд. Вақте ки молу мулкашонро мебахшад шоҳ, вай бароварда мепартоянд, духтарҳояшон рӯ мегардонанд. Ва гуфтем, ки инҳо ҳамин корро карданд. Бале, барои падар модар ҳичи даст кашад. Ва мо гуфтем, ки ҳамин гуна ҳаст, ҳамин гуна шуда истодааст. Ва мо ягон, яъне, ягон мисол надодем, ки шумо дар ин ҳолат бояд мехе кунед ё дар ин ҳолат бояд мехе кунед. Албатта, мо нишон додем ва қазоват аз тамошобин. Ба фикри шумо, чӣ бояд кард, ки тамошобини театр барои гирифтани чиптаи театр навбат бояд? Аввалаш намоишҳои хуб дошта бошад, хуб. Ва имрӯз ман дар баъзе аз расонаҳо ҳам гуфтам, ки театр бояд як маркази савдо боин бошад, ки мардум интихоб дошта бошад ва барои худ, масалан, ягон масака хоҳад, масака бинад ё драма ё дигар намоишҳои кӯдакона, яъне интихоб дошта бошад аввал, на ин ки театр як намоишро монда, аз тарафи худ гӯяд, ки ин намоиши хуб аст, марҳамат, дароед, бинед, тамом. Тамошобин интихоб надорад. Бояд репертуар бояд бошад, ки мардум интихоб кунанд аввал. Баъдан сатҳу сифати намоишҳо бояд рақобатпазир бошад, рақобатпазир нисбати телевизион, радио, интернет, ки мебинед, имрӯз ин тараф хеле фаъол аст, ки мардумро ҷалб кунад ба тарафи худаш. Бояд театр бояд рақобатпазир бошад дар ин саҳат. Албатта, содиқ бошад, яъне самимӣ бошад бо тамошобин, муносибат кунад. бо тамошобин, ки деворе ки байни тамошобину саҳна аст, бояд гирифта шавад. Бисёр корро бояд кард, бояд дар шабакаҳои иҷтимоӣ бояд фаъол бошад, ки имрӯз мардум ҳамашон он тараф ро овардагианд. Яъне пешниҳодҳои нав бояд фикр кард, ки мувофиқат кунад бо ҳамин замон. Шумо пир ҳастед, дар шумо табиат расидааст ба охирин ҳад. Бинобар ин хоҳиш мекунам, назди хоҳарам баргашта ноҳақ будани худро ба гардан гиред. Агар то ҳомии пирон ҳастед, агар ба қудрати пурмеҳрат нишон деҳ, ки ҳастед ҳомии ман. Ин чандумин намоиши театри Тӯҳфа Фозилова аст? Рости, 122, 22 намоиш. Намоиши театри Тӯҳфа Фозилова аст. Намоиши онлайнӣ чандум намоиш аст? Мо соли гузашта, вақте ки пандемия оғоз шуд, мо намоишро ба тариқи зинда тамрин кардем дар театру, лекин пешкаши онро хостем онлайн кунем. Нахостем мардумро зери хатар монем, чунки аллакай шурӯъ шудагӣ буд ин чиҳо, ва аз ин мо таҷриба гирифтем ва куллан ин намоиш ба тариқи онлайн ба саҳна гузошта шуд ва пешкаш ҳам шуд ба тариқи онлайн, дар фестивал ҳам иштирок кард. Ин яке, гӯем, яке аз дуюм таҷрибаҳои мо. Аввалин намоише, ки дар Ютуб гузаштед, имрӯз чӣ қадар тамошобинро фаро гирифтааст? Аввалин худи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Аввалин намоиши мо ин ҳамон бозичаҳо буд. 26 сентябр соли гузашта нахуст намоиш буд. Зиёда аз 3000 нафар премьераи спектаклро тамошо карданд, нахуст намоишро. Ва мо албатта маҳкам кардем, ки дар фестивалҳо бояд иштирок кунад, бояд дар Парастую, дигар дигар. Агар дар ваё иштирок кунад, тамошобин ҳар чӣ қадар зиёд бошад, хубтар нест? Албатта, мо мақсадамо нахуст намоишро як бор бинем, ки мардум чӣ қадар таваҷҷӯҳ доранд, ва мо минбаъд аввал шурӯъ мекунем аз намоишҳои қаблӣ, ки мо дорем дар хазина, онро гузорем ва баъдан ҳамин гуна марҳила ба марҳила намоишҳои навро ҳам мегузорем дар ютуб канали худи театр. Яъне ин дуюмин таҷрибаи онлайнӣ аст? Албатта, албатта. Дар аввалин таҷрибаи онлайнии шумо чӣ камбудиҳо буд, чӣ камбудиҳо ҷой дошт? Ин камбудиҳо аз чанд самт иборат. Мисол, аз тарафи техникӣ гӯем, бисёр мехоҳем, ки намоиш, ки худаш ин чизи зинда аст, бояд сифати хуби садо дошта бошад, ки бинанда дар он тарафи, новобаста аз таҷҳизоти худ, дар телефон, дар экрани худ мебинад ё дар ноутбук мебинад, бояд ҳамун кайфиятро гум накунад, бояд сифати хуби видеоӣ дошта бошад, садо дошта бошад. Барои ҳамин мо хеле заҳмат кардем ва кӯшиш кардем, ки ин навбат камтар боло бардорем сатҳи сифати ҳамин навъи корҳои театр ва саҳнароӣ. Сабти онлайниро шумо тариқи камеравӣ сабт мекунед ё тариқи телефон? Не, камеравӣ, ки HD формат дошта бошад. Беҳтарин. Хуб, тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем, ки ҳамсӯҳбати мо буданд Қодиров Ғайратҷон, директор ва ҳамзамон ҳунарманди театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Тӯҳфа Фозилови шаҳри Конибодом.